мавқеъ ва ӯҳдадориҳои модар. дили хайрхоҳ тақдим мекунад. барнома барои аҳли оила. ту барои ман азизӣ. ба шавҳар баробар. зан бояд мақомеро ишғол кунад ки аз ибтидо барояш муқаррар шудааст. вай ба шавҳар баробар аст. ӯ бояд дарк кунад ки ба шавҳар баробар аст, то дар канори вай бошад, ба қарзи худ содиқ бимонад, чунон ки шавҳар ба қарзи худ содиқ аст. ҷаҳон ба модароне ниёз дорад ки на танҳо модар ном гирифта мешаванд, балки дар асл чунинанд. маликаи оила. модар маликаи оилаи худ аст. ӯ ба ташаккул додани хислати фарзандони худ барои офаридани ҷомеаи муносибу ҳаққонӣ қодир аст. ва ҷомеаи мо ин кӯдаконе ҳастанд ки онҳоро модар тарбия кардаву ба воя расонидааст. бигзор ӯ хосияти олии заҳмати худро дарк намояд. модар маликаи оилаю фарзандон раияти ӯ ҳастанд. ӯ бояд кори худро оқилона идора намуда шаъну эътибори модарии худро нигоҳ дорад. таъсири ӯ дар оила бояд аввалин дараҷа бошад. сухани ӯ қонун аст. кӯдаконро таълим додан лозим аст, то онҳо ба модар на чун ба канизе муносибат кунанд, ки бояд ба онҳо хизмат кунад, балки чун ба маликаи оила, ки барои роҳбарӣ ва идора кардан таъин шудааст, то ба онҳо бигӯяд ки чӣ тавр ва чӣ кор кардан зарур аст, то зиндагии онҳо осудаю саодатманд бошад. муқоисаи аёнии арзишҳо. модар гоҳ-гоҳ ба заҳмати худ баҳои сазовор дода, аксар вақт онро ӯҳдадории вазнину дилгиркунандаи хонагӣ меҳисобад. вай доимо рӯз ба рӯз, ҳафта ба ҳафта айни як корро ба ҷо оварда натиҷаи муҳимеро намебинад. дар анҷоми рӯз вай наметавонад дар бораи он корҳои сершумори хурде, ки ба ҷо овардааст, нақл кунад. вақте ки муваффақиятҳои шавҳари худро мебинад, вай дарк мекунад ки ҳеҷ кори лоиқи зикрро анҷом надодааст. падар бошад, вақте ба хона меояд, аксар вақт худписандонаю мағрурона корҳои кардаашро номбар мекунад. аз баромади падар маълум мешавад ки ӯ айни ҳамин ҳисоботро аз модар интизор аст. вай чӣ коре кардааст, ғайр аз он ки ба нигоҳубини кӯдакон машғул шудааст, хӯрок омода кардааст ва хонаро ба тартиб овардааст. вай ба савдо машғул нашудааст, дар саҳро хоҷагӣ ва устохона кор накардааст. ҳеҷ кореро накардааст ки аз он хаста шуда бошад. шавҳар танқид мекунад, таъна мезанад, амр медиҳад, гӯё ки ҳокими олимақом бошад. ва ҳамаи ин завҷа ва модарро боз ҳам бештар дилгир мекунад, зеро вай ӯҳдадориҳои худро дар давоми рӯз ба ҷо оварда сахт хаста шудааст ва натиҷаи кори худро намебинад. ва ин дар ҳақиқат ӯро маъюсу ноумед мегардонад. модар бояд ба қадри заҳмати худ бирасад. дар он вақте ки падар бо чизҳои сару кор дошт, ки ҳатман несту нобуд мешаванд, модар заҳмат мекашид, то зеҳну хислати фарзандони худро такомул диҳад. дар фикри хӯрок, беҳдошт ва таҳсили онҳо буд. агар ҳар модар дарк мекард ки чӣ қадар бузург аст, қарз ва масъулияти ӯ ва чӣ қадар бузург хоҳад буд, мукофот барои садоқат дар иҷрои рисолати ӯ, назараш ба арзиши заҳматаш дигар мешуд. ӯҳдадориҳои оддиеро ки модарон онҳоро заҳмати дилгиркунанда меҳисобанд, ҳамчун амалҳои муҳим ва наҷиб баҳо додан лозим аст.